там уже второй, асосан ҳамин фактор шуд ки то что я понял, то что ман гумроҳ задам, но уже конкретно 100% уже ман роҳи гирезма ё кофтани будам ки уже следующий вопрос ҳамон хонада гуфтам ки мо 27 нафар шудем, пеши дигарон рафтем. Як догистони буд, номаш Абу Муҳаммад меган. Абу Муҳаммад буд, айсик заштаги буд. Қатъи ман рафтор уже муомилаш ҳамин моин 2-3 рӯзда ҳама хел чӣ меган ба забони шумо ки мардаҷона меган ки ҳама хел нағз мардаки хуб буд. Все чиз ки помогал. Мисол бахтар, да? Интернет да мисол сум медод, барои гирифтан ҳамон сум дод. Баъд вай савол дод ки гӯш кун, гуфт определённый ҷамоате ҳастае ки гуфт қатъи шумо ҳам ҷанг кардастан ва ҳукмаш чӣ қадар? Например гуфт ман худам гуфт 6 моҳ пеш ҷамоати ансар ва муҳоҷирин да будам гуфт. Уҷа 4 моҳ ман да уҷа ҷанг кардам, 4 моҳ истодам гуфт. Баъд вақте ки моро буроадан уҷа да буромадан мумкин буд аст. Пеши зану фарзандам Турсияга ки буромадам гуфт мара туркҳо қапидан 6 моҳ шундан гуфт депортация кардам. Украинада ман выбор кардам, Украинада левый паспорт кардам, баъд задам омадам ина инҷа домадам. Ва ҳо чӣ хелай гуфт, онҷа да бародарои ман ҳаст. Ва ҳо ки мо хайм шояд гуфт определённые люди есть, мо ваҳои гап намезанем, лекин кул ваҳо кофир гуфт. Баъд ира сараш вайрон шуд. Савол ҷавоб. Вақте ки мех савол ҷавоб мешуд, уже овозои ваҳо камтар баланд шуд ки овозои маълим ман хай автомат дорад. Мебаранд бурдан, если ты не возвратишься, никто там не узнает, что с тобой было. Скажет, просто уехал. Баъд ман ехали хаб кардам, успокойся, брат. Баъд лекин ваҳода гап назадам, барои чӣ? Я же вам говорил, вначале гуфтам, ки ман Сайфулло Шишонира видеоро нишон медодам. Сайфулло Шишони вақте мо видеода гап мезад, вай ҷабҳат нусра гуфтаги ҷамоат да буда. Муҷе да ман гуфтам ки Сайфулло Шишони чӣ хеле гуфт? Он ҷабҳи нусри, он хел шаҳидам, ман мурда гардам, он шаҳидам неста, вай барои хел ғанима меган. Ман шияд хел ягон ҷоро зади мисол пул мулоша меган, барои ғанима кор кардагия. Ягон турмае ки дар видео ҳастаи гуфтам, ягон зана навҷа пури гуфт фоҳишаҳо буданд. Занакҳои ганда буданд, там обман мегон. Уже ман ҳамаҷа миллион фоизи хел фаҳмидам ки то, что я уже чӣ фирефта шуди, хато кардӣ. Ислам это был у меня дома, а я дурак туда попал. Баъд